инак дӯстони азиз, мошини фурӯшӣ, мошини фасонча қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Мошин аз соли бароишаш 1999, лекин полни 2004 кардагӣ мебошад. Коробка механик, сӯзишвориш бошад бензин ва газ евро 4, 4 электропакет, 4 баллони нав дорад. Кондисионери яхе, 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ мебошад нав. Бубкават шумоизоляция кардагӣ, мотор 1.8 16 ЭКТ, прибор замонавӣ кардагӣ, фарокислин, бензинаш 100% кор мекунад, ягон проблема надорад. Кадоме ки мошини ЕКТ ҳай кардагӣ бошад, худаш мефаҳмад ки чӣ хел мошини фасончаи мошин алишам мешавад бо замин дар шаҳри Душанбе бошад. Дӯстони азиз, фурӯхта мешавад мошин бо нархи 50 000 сомонӣ бо савдо мешавад. Харидор бошанд ё ки шахсоне ки мехоҳанд алиш кунанд, марҳамат, рақамошонро дар рӯи экран мемонем. Занг зада аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи канал агар гап занем ба шумо иншоалло арзон мекунанд. Дӯстони азиз, инак дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш пеши кинотеатр. Духонага квартира дар якум этаж қарор дорад. Фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад ва боз 1 сотиқ заминам дорад. Кухни ҳоҷатхонааш дар берун мебошад. хона бо мебел, термекс, яъне бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад, об свет ҳуҷҷат дорад. рақамошонро дар рӯи экран мемонем. дар рақамошон ватсап доранд. Аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас намоед. ташаккури зиёд дӯстони азиз, рафтем навори тамошо мекунем.